ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, ҳама каса созен хубен. хушомадед ба ютуб канали мо Арзон Теҷе. шербачаҳо рости бо канали Насим Теҷе як ҳафтаина маҳкам кардаги ҳастанд. кадоме ки дар канали нави мо подписат карда набошад, подписатсия кунед. ва касоне ки дӯстони азиз, яъне ки ютубшон кор намекунад, тариқи приложени VPN қади скачат кунед. VPN тариқи VPN тамошо кунед. иншоалло ки бе ягон камбуди ваз, яъне ки намечаспад ютубтон. марҳамат дӯстон, скачат кунед. дӯстони азиз, акмин эълон мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Вахш 4 дар хона, масоҳати заминаш 3 сотиқ замина, ҳоҷатхона, анҷомхона, ҳаммом дорад. метавонед даромада зиндагӣ кунед. гуфтага нархи хонара 315 000 сомонӣ мегӯяд. рақамҳо барои томоз 35 57 31 15. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе, яъне ки аз тарафҳои ноҳияи Рӯдакӣ хонаи заминӣ гуфтагӣ буд. дӯстон, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, паварод Ленинград гуфтагӣ бордро, кӯчаи Файзоба Д. хоб дӯстони азиз, гирду атрофи хона маҳкам кардагӣ 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 2 сотиқ замина. нархи хонара 446 000 сомонӣ мегӯяд. оби свет гуфтагӣ дӯстон ки мушкилӣ надорад, нарша 446 мегӯяд. рақамҳо барои тамос 003 66 75 75. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, сеюмин хонаи фурӯшӣ мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, яъне ки дар тарафҳои Чашма гуфтагӣ хона мебошад. 4 дар хона коробка аст. дӯстон, гирду атрофи хона бо семло маҳкам кардагӣ аст. масоҳати заминаш 4 сотиқ замина. кухни бания ҳам дорад гуфтагӣ. дӯстон, нархи хона 270 000 сомонӣ мегӯяд. новостройка, яъне ки хона коробка мебошад. 270 000 сомонӣ. боз камтар дигар савдо мешавад. марҳамат, дар рақамҳои 94 94 дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафҳои гуфтагиаги кӯчаи Корвон гузар мебошад. бардоро хона подвал дорад, кухни, аловхона, ошхона, ҳама чӣ дорад. гуфтагиа дӯстон ки ремонтҳои беҳтарин 6 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 7 сотиқ замина. бардоро оби суедам постоянӣ ҳаст дар наздикиаш мактабу магазину ҳамхелсо гуфтагиа ки ҳаста. дӯстон,
нархи хонаро дӯстони азиз 550,000 сомонӣ мега. Боз гуфтагие ки камтараки дигар савдо мешавад. Рақамҳо бароятон аст 918 80 02 06. марҳамат занг бизанед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта ҳатман дар ватсайп ман роя кунед. Иншоалло ки дар давоми оянда реклама карда хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Эълони навбатиён дӯстон, хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабузда мебошад, яъне ки ҷамоати шаҳрра. дар хонаи барак аст биродро. Масоҳати заминаш 6 сотиқ замина. Нархи хонара 210,000 сомонӣ мега. Боз гуфтагие ки муомила дорад. Оби суед мушкилӣ нест ва водопровод дорад гуфтагие. Нархи 210,000 сомонӣ. марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, марҳамат, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Сарбан, яъне ки пешина Левакан гуфтагие. ҷамоати деҳоти Гулистон, деҳаи Бохтуробод бардоро. 6 дар хона мебошад. Оби суед мушкилӣ нест. Ошхона, аловхона, яъне ки ҳезумхона, оғилхона ҳам дорад. Баняв кухняам дорад гуфтагие дӯстон. 6 дар хона ва масоҳати заминаш 15 сотиқ замина бардоро. нархаш 394,000 сомонӣ. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти аниқашон аз худи себашон пурсон шавед. дӯстони азиз, эълони навбатиён хонаи фурӯшӣ аст, яъне ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ҳаёти Нав, посёлка деҳаи Ҳаёти Нав гуфтагие. дӯстон, дар хонаи барак сохтагӣ ҳастай ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замина. яъне ки дӯстони азиз, гирду атрофша фундаменти заворша рехтагӣ ҳастай. нархша 132,000 сомон мега. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. рақамҳо барои тамос 908 98 19 60. марҳамат ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед ва маълумоти аниқашон аз худи себашон пурсон шавед. шебачор осиё канали Насим ТЖ якрӯза маҳкам шудагие. аз заҳматон эҳтиромон хоҳиш мекунем ҳатман дар канали нави мо Аразон ТЖ подписатсия кунед. иншоалло ҳама рӯза навораҳои нав, хонаҳои арзон барои шумо реклама мекунем. хоб дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай, яъне ки инам дар хонаи барак сохтагӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, тарафҳои 15 микрорайон. дар хонаи барак 6 сотиқ замин. нархша 125,000 сомонӣ мега. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 988 58 77 37. марҳамат дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, агар яъне ки ютубҳои шумо кор ки накунад бисёр бичаспад, яъне ки тариқи приложени VPN қадим метавонед тамошо кунед, скачач мекунед. бе ягон камбуди ютуба шумо тамошо карда метавонед. хоб, бордорои азиз, боз як то дигар ҳастай хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат, тарафҳои деҳаи Чӯрутаки Д гуфтагие. дӯстон, хона бо сементблок ба душтагӣ ҳастай. айна марҳамат дарони калидораш 4 дар хона мебошад. дӯстони азиз, ва 6 сотиқ замина. нархи хонара 250,000 сомонӣ мега. рақамҳо барои тамос 001 66 49 80. марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хунобод бошед. хайр то видеои оянда. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.